گفتم را زگرانتا علیش کن. ما چند پس میتونم با روسیه برم. حجتهای ضروری را شما ندارین. ایران وریانت های یعنی پاسپورت رفتم مراجعت میکنین. سلام تماشابینانی برنامه‌های سوربان سفارов. Информацияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк гузорен, бо диққат тамошо кунед. Барои чӣ ва нарху навои чӣ боло меравад? Имрӯза мавзӯъмон дар ҳамин масъала е. Нафарҳое ки дар Федератсияи Русия қарор дорен ё берун аз Русия қарор дорен, агар шумо бихоҳед донистан ки аз Россия запрет дорен ё ки не, номери WhatsApp мебирояд нависен, проверкаи депортатсия мекунад. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон ивази ному насаб ва номи падар ду баробар гаронтар мешавад. Ин тағйиротро ҳукумати ҷумҳурӣ маъқул донист ва палатаи поёни парлумонӣ пазируфт. Қаблан ҳаққи ба қайдгирии давлатӣ ивази ном ва насаб ва номи падар ба андозаи 3 нишондиҳанда барои ҳисобҳо муайян шуда буд. Бо назардошти он ки ҳоло як нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар ба 75 сомон мебошад. Тибқи лоиҳаи нави тағйирот ба қонун дар бораи боҷи давлат ин маблағ ба андозаи 6 нишондиҳанда барои ҳисобҳо муқаррар мегардад. яъне ки барои иваз кардани ному насаб ва номи падар айни ҳол боҷи давлатӣ бо миқдори 450 сомон пардохт карда мешавад. ин лоиҳаро дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 29 май ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мақбул дониста барои баррасӣ ба парлумон фиристод ва рӯзи 25 июн вакилони маҷлиси намояндагон онро ба тасвиб расониданд. ному насабро чӣ гуна иваз мекунанд? яъне ки бар асоси моддаи 67 қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатӣ асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҳар шахси ба синни 16 расида ҳуқуқ дорад ному насаб ва номи падари худро иваз намояд. ин ихтиёрӣ буда ба истилоҳи ҳуқуқи ин ҳуқуқи шахс аст, на ӯҳдадорӣ. яъне ки арзиши ивази ному насаб дар ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи қарори нав тибқи тағйиротҳо боло рафт, баробар ба 450 сомон шид ва инчунин болоравии боҷ барои бекор кардани акти никоҳни мақсад боло рафт. ҳар касе ки мақсад аз оилаш ҷудо шудани мешавад, загсша бекор кардани мешавад, вақте ариза менависонад, ана ҳамун ҳолат ҳам боҷи давлатӣ пардохт мекунанд ва ин ҳолат ҳам нархаш боло рафт. зиндаву сарбаланд бошед. Комментарияҳои шуморо мехонем ва саволотон ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳед границаи Қазоқистон сафар кунед, номерошон мебирояд, занг занед, ҳамин одамо границаи Қазоқистон мегзаронанд. Эраҷ Каримов нависонда: ассалому алайкум ака, ман 17 сола гости омадагиам. бояд Тоҷикистон равам. бе давернус рафтан метонам? Не. агар ки бе давернус, мисол вақте ки шумо рафтан мехоҳед, аз синни 18 солагӣ муқаррар мешавад. Раҳимова нависонда: салом акаҷон, госуслук чӣ шуд? ҳатмӣ ҳаст ё ин ки не? дар канали Сомони Онтиҷаи дар ин масъала видео кардагем, гирӯен информатсияи пуррара дастрас кунед. Ғаниева нависонда: ассалому алайкум, созен дудаҷон, ҳар рӯз шуморо тамошо мекунам. ман патент доштам, трудовой успех накардам. омадагим да 1 сол 2 моҳ шид, граница нарафта, штраф спорам патент кунӣ, реестр кушода мешавад. пешакӣ раҳмат, худованд нигаҳ дорад. тибқи укази нав ҳозир метонед бале рафта ба сахр ва муроҷиат кунед ва корубори хитона аз сари нав қонунӣ 100% кунед. муҳаммад Содиқ нависонда: салом акаи Сорбон, алиш карда омадагиам, чӣ тавр Тоҷикистон мерам? меган отпечатки мегирам. пешакӣ раҳмат. чира алиш карда омадагиам? савола нависонди пурра бинавис бародар. Қурбоналӣ нависонда: салом акаи Сорбон, мараи тарафи аэропорт казан загранпаспорт ма дар таможни контрол проверка кардам. гуфтам ра загранта алиш кун. ма чанд пас метонам ба Россия бирам? ҳазор раҳмат, пешакӣ барои ҷавобатон. загран сабаби алиш карданаш барои чи ай? ва агар ягон проблема дошта боша, мисоли гап мегирем, агар загран то ҳатто ягон варақаш камтар дарондагӣ набоша ё ягон нуқсе дошта боша, барои ҳамин чизонам метонанд алиш кунед, бо дарҳол рафта метонед. причинаша аввал бифаҳмед, хитон баъд мақсад саволтонро пурратар нависед. Раҳматуллоевич нависонда: салом акаи Сорбон, ман кор мекунам, метавонам бе трудовой договор пропискаама продлит кунам. пешакӣ раҳмат. бе трудовой договор кор кардан, яъне ки бе патент кор кардана дар назар дорем, и аллакай бар зарари хитон мебошад. яъне ки шумо бояд патент кунед ва трудовой договор кунед. регистратсияро продлит кардан ягон проблема нест, лекин гап сари ин меравад ки ҳуҷҷатҳои заруриро шумо надоред. Саидқул нависонда: салом бародар,
маро вез маҳкама гуфтам. Чӣ хел фаҳмем? Дар аввали видео мо гуфтем ин чиза ҳамвода бинависем. Навҷавон нависондай. Акама 1 июл омадам. Неки загранпаспортам 10 моҳи дига мондай. Патент када метонам ё ки не? Баъзеҳо меган мешава, баъзеҳо намешава меган. Илтимос ҷавоб диҳед. Ё ки паспорта, посольство рафта нав кунам, ҷавоб интизорам. Иран варианта, яъне посольство рафта муроҷиат мекунем, загранпаспортона нав кардан метонем бародар. Як нафари дигар нависондай: салом Макаи Сорбон. Ба мигратсиони картаи гости кор кардан мумкин ҳаст ё ки нест? Не. Барои кор кардан шумо бояд мигратсиони картаи работа бигиред. Гости кишид 3 моҳ ҳаққи истодан доред, ҳамчун меҳмон. Одил нависондай: салом Мака. Ман видварения шидам. 15 рӯз срок додам. Обжаловат навистам. Суда қабул кардан, гуфтан занг мезанем. 5 рӯз чӣ занг назадидан? Сроки 15 рӯза тамом шуд. Чӣ гап мешавад? Дар ин ҳолат барое ки проблематон нашава гуфта шумо адвокат бигирем бояд. ба хотире ки 15 рӯза ба шумо муҳлат додаги ҳастанд. ва вақте ки шумо адвокат мегирен, мисол дар уҷа аризаи нав менависонем, қайд мекунем ки ба шумо иҷозат диҳанд ғайри 15 рӯз бор дар Русия истодан ва ҳамин боре ки шидагия проблема ба мақсади ҳал кардани ҳамин истодагии шумо. ин ҳолата ба назар мегиранд. Зинда ва сарбаланд бошед. Саволҳо бошанд бинависонед. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforest.com